هذا النور شفاء صدور. дар вуҷуди мо одамон танҳо як чиз покии худро доро аст: дил. диле ки ҳама ғаму шодии рӯзгорро дар манзилгоҳи кӯчаки хеш ҷой дода метавонад. бигӯ бароят бахт хоҳам ё тахт. бахту тахти бетуро чӣ кунам? агар замони шайтон фаришта намебуд, шояд имрӯз дӯстон ба рақибон мубаддал намегаштанд. ишқу сиёсат шабеҳи якдигаранд. яке ақлро тира месозаду дигаре ақлҳоро. мардҳо ақида доранд ки дили занро ҳеҷ гоҳ фаҳмида намешавад. вале зиндагӣ исбот намуд ки қалби мард аз азал то имрӯз рози худро ба касе ифшо насохтааст, ба ҷуз муҳимтарин фарди зиндагонияшон. одамизод худ тазод аст. агар чунин намебуд, пас чаро фариштаву шайтон дар ҳарду китфи одамизод хона бинҳоданд? худоё, дар вафо касе ба ту баробар нест. пас чаро ишқи бандаеро дар қалбе ҷой медиҳӣ, меҳру вафоро аз ӯ мегирӣ? дар зиндагӣ мушкилтарин илм илми одамшиносӣ будааст. одамизод бо як нафар солҳои тӯлонӣ шинос аст, вале ҳеҷ гоҳ ӯро дуруст шинохта наметавонад, чаро ки инсон дар як ҳолат нест. ҳар лаҳза иваз шуданаш мумкин аст. онҳое ки дирӯз барояшон муҳимтарин шахси зиндагонияшон будӣ, имрӯз фаромӯшат кардаанд. аҷаб дунёест ин дунё.